من اینجا سیاوششتای نیلوفر آمده استای اما پیش بیبیش آمده استیم رفت استیم. سلام тамошобинони гиромӣ, хуш омадем ба канали Арзанда. Соягида навастам гӯем. Мо пеши хуштоманам омадастем. Кӯдако каси 1 соат шуд раҳда. Ҳеҷ не ки расем. Нилуфар тез раҳ карден. Саҳар каси рости гап биромадам. Берун бинам ки таги балконда камда ҳамин қуму сангам ҳали чиза мондаги дидем барои гирди агарот кардан. Саҳар каси хестем бинам ки нест кадоми гирифташон. Ҳамин хеле рости гапамон қума нест намемонад. Як бор якта столи байрона очамшон овардам мондан ки хай истад ҳамиҷа. Аммо қумо кӯдако гирифта тит накунанд, вайрон накунанд, нарезонанд. Гуфтам хай мондем. Шаб мондем, саҳари хестем ки нест вай стол. Аммо стола низ гирифтиян. Рости гап хела шуд ки пеши хуштомадам наомадем. Кӯдако кати ман меомадам, кӯдако намеомадам. Барои ҳамин гуфтам ки хай кӯдакоям биёрам, халамшон бохурсанд мешад анча. Барои ҳамин гирифта омадам. Барои чи бемаска мумкин бисёре гӯянд ки кадим маскатон. Вай берунда ҳеҷ кан нест. Тамошобинони гиромӣ чӣ ки мебинед анҷо парк холи ҳеҷ кан нест. Фақат мо барои ҳамин гуфтам хай биё бемаска равем. Агар не коляскада ҳастанд маска. Аз ин дарахти гулла бинед чӣ хел хушрӯ бушам хел аҷоибот задеста. Ман ин дарахта бинед чӣ хел хушрӯ гулош буш аҷоибот. Нилуфарда якта канум. Ма ана ина бибишта бурдатсем ба мана сиёвуша бинам. Бурдатсем бибишта. Баъд бо аямҷа мегзанем, баъд момошта мекунем. Агар Нилуфар хони момош равад пеши бибимда мешинам нагӯяд. Ҳам хел биё. Бисёриҳо мегӯянд ки фақат хона видео. Барои ҳамин имрӯз амхол берунда суҳбат карда гап зада мерем. Рости гап манам хол видео карда рафтисам ҳама нигоҳ кардиста. Ҳама ки 1-4 кас одам гузаштаги нигоҳ кардистам. Аҷоиб. Барои ҳамин видео бо дархости ки берунам сиёмка кунем, фақат даруни хонаям не. Тез ҷо Нилуфар. Ман биромадам пеши хуштомадам ва рафтестем. Сиёвушкаси тамом Нилуфар наомадад. Нилуфар гуфти вай ман намерам. Инҷода якта духтарча буд. Барои ҳамин ҳамин духтарча кати шишт. Гуфтам хайҷ ҳо намекунад то бегония шинад ҳаминҷода ман вай мекунам. Баъд мебиём мебарам шуд. Ман ҳамихелози мо мерем. Намедонам гуфтам тuna очама вай заказ кардам. Гуфтам ки шакарроб кунем. Шакарроби апаи саодата дидим. Ҳавасам рафт. Гуфтам чи ба мо Тоҷикистонда шакарроб намекунем. Гуфтам шумо шакарроб кунем ба мо мегарам. Барои ҳамин ози барвақттар рафта растем ва 6 шакарроб кунем. Ҳанамихел берун ҳаво хушрӯ шамола салқинак рафтестем. Оба бинем тамошобинони гиромӣ. Бош я. Кани сиёвуш рафтем. Давом тем рафтан мона. Хостам шумода нишонатон чӣ хело хушрӯ омадааст. оби тоза. Ҳанамехел яхай об. Пашро бисёр. Овоз каме дашт ки овози чира?
сурат гиримшам. Mana ma in park omadem. Kudakoya girifte. Ha buraya girin şu. Чего нам грифта? Малыш. Не, чего мы к ней бро рафтем искать их чарк задарави? Рафтем. Чего бонне? Я тебе не дам. Рафте. Хайкан рафте. Хadi bolay zamin fromadi Nilufar. Давай, бо. Нилу, аус бромада наметанеш мо. Аккуратно, Нилюфар. Давай. Почта зади, а? Рафтем пеш фонтан равем я бор. Ман инҷа домика бинам. Домик медруи? Что? Мешкани, где брома дестен? Рафтем, ако бас рафтем, бидем кани момошчико кадестан. Ахар рафтем, бывает тараф, самокатыша гират кататься карда равем. Sonra Muslim peş fantanday. Ne Nilufar گرفتگی ما الان دینا خانه آمدیم دینا پارک گشتیم و بعد آمدیم خانه بگاهی روز شده بود و اما که میانه خسرم دینا زردالو آورده بودن анам хелварини зардолу кардам камтар бо камтар дигарш ҳастай барои вай кардан павидла кардан павидла ёки сок мекунам хубтараш гуфтам ман иқадараш барои хӯрдан ин донакоша мондам мехоҳам донакоша шикаста андозам дар нивада инҷода компот ҷӯшидастай ҳозир ай берун вай гирифтам лаблабу гирифтаму сабзи гирифтаму сабзиам кам буд гуфтам хайр биё 10 сумда 1 кило сабзи 1 кило лаблабу ва бо бодарин вай рӯз бодарин гирифта будам бодингош безе ба ина дидам бодингош нахстар ба иноша гирифтам бо 4 сум бодиринг 1 килош 4 сомон ин лаблабу 2.5 сомон сабзи бошад 3 сомон ина 3 сомонда гирифтам 3 сомонда гирифтам 4 сомон дигашта авай гирифтам бодирингуем ҳозир ман ҷоҳо ҷамъ кардан дар кор очам хонашон рафтан Нилуфар кати гуфтанд ки рафта банка маҳкам кнака биёрум ман банка маҳкам кнак надорум вай рӯз бозор рафта будам вай кадам чӣ мегӯянд банка вай рӯз бозор рафта будам кришкаи банка гирифтам банка маҳкам кнакаша нагирифтам ба очамса хаҷ кор намекунад ҳам якта ҳарду мо истифода мебарем гуфтам не ман якта мегирам ҳатман то ки истифода барем барои он ки инҷа унҷа вай бурда оварда намешад ягон вақт мешад ки ман дар кор
бо рафта оварданашогӯянд барои ҳамин якта хил мегирам. Меистад нависен тамошобинони гиромӣ чӣ хел банка маҳкам кӯдакон нақстар, чӣ хелаш хубтар гӯем. Барои ҳамин ман намедонам чӣ хел, очам мегӯянд ки ранги аймогир, намедонам вай чӣ хелу дигарош чӣ хел, умуман намедонам ки банка маҳкам кӯдако кадомаш нақстар, кадомаш нақстар нестай гӯем. Намехел ҳозир якбора борщ тайёр мекунам, капуста ҳаста борщ тайёр мекунаму баъд плитаи мешум тоза мекунам мемонам. ҳозир нав хонаҳоя ҷамъ кардам. Хонаҳоя ҷамъ кардам, иншам ҷамъ кардам. Ман ҳозир чӣ мегӯянд сиёвуша айгувора пурра ҷудо кардам. ҳоли бад мегӯям инаша гӯем. Ҳозираш ман рафта тез ягона хӯрок тайёр кунам, либосои ҳамаша гирифта таҳ кардам монамшона. Баъд якта курпа ҳаст, ҳамон курпая мехоҳам шӯям ба тамом. ҳамин хел кору боро гӯянд тамошобинони гиромӣ. имрӯз ҳаво боронӣ паркда чика нест. На танҳо паркда берунда низ одам кам. Ман штоманамда хӯрок бурдам. Паркда мана сиёвуш, момош, нилуфар штя. Нилуфар куҷода бошад? Сиёвуш чӣ хандидеста? Мама меялчек. Намеғалтен шумо. мо таги боронда мондем, ҳама ҷо таптар борон задиста. Радуга мана бурумадак. Кӯдако хурсанд. Ман ин тараф то ин тарафа радуга. Биринҷи бор да назанем бобои радуга. Нилуя бидан. Катаца када рафтеста. тамошобинони гиромӣ, дар охири видео хостам ба шумо ҳамин маслаҳое ки нилуфарда харидам, умуман маслае ки истифода мебарам барои нилуфар нишон диҳам. Барои он ки видеои пешинада бисёриҳо пурсиданд ки чӣ хел маслаи истифода бурдем мои сари нилуфарда. Вай маслаи оддӣ, ҳамон оливкови, ай ҳамон мағозаи ашан харида будем, ҳавай истифода мебурдам. Аз сабабе ки муш беҳад хушк буд, баъд ман гуфтам ягон масла истифода барам, то каме хел мулоим кунад, тамом, дига ягон чи не. Ва боз репени масла истифода мебурдам ки вай аллакай тамом шуд. Вай низ ай мағозаи ашан харидам ва ҳозир ин оливкови тамом шудак. Баъд ман ай аптека ман ин касторовия харидам барои мӯи нилуфар. Рости гап ин беҳад кам, ҳами қаҳакаш 5 сомон, намедонам, хай ман дута гирифтам, то чанд қа мебарад. Ва инаша низ, инаш 100 мл репейни масла инам ай мағозаи ҳамин косметика мефурӯшад, ай ҳамунҷо гирифтам, ина 20 сомон гирифтам. Ин маслае гуфтанд ки расистки нағз, гуфтанд ки ҳамхел маълум ки нағзай. Як бор мо аллакай истифода бурдем, буш беҳад хушрӯ, буш нағзай. Ва вақте ки ин маслае мемолим, мӯи сари кӯдаки хел равғанини бисёр нестай, хел намегӯй ки равған молидаги ҳастай. Анами хел нағз хай тамом. Амиқа гуфта метавонам тамом. Бо ҳатман агар ки истифода бурдан гирам, ҳам инаша, як бор ин, ай инаш истифода набурдам, ҳолине ки ин дафъа ҳатман айн истифода мебарам ва боз мегӯям ки кани чӣ хел ҳастай ёки нестай гӯям. Анами хел агар ки ай ягон мағозаҳои косметика мана хел калонаша ёбум, хел калонаша ёбам, агар ҳатман мегирам, барои он ки ин беҳад кам ҳастай. ҳанами хел тамошобинони гиромӣ, нависен ҳатман комментарияда ки шумо чӣ хел маслаҳо истифода мебарен ёки намебарен, комментарияда нависен.
аз сабаби ки мӯи нилфар беҳад тунук ҳаст ва тез хушк мешавад, барои ҳамин ман ҳар хел маслаҳо истифода мебарам. ана ҳамин хел тамошобинони гиромӣ, ба ҳамин влогро ба охир мерасонем. хайр, то дидори оянда, дар паноҳи худо бошед.